дар Новостройкаи Ленинград фишори об бинед чӣ қадар фишори об баланд аст ва медонед боз чӣ хубӣ дорад ин хона. пули техпаспорти ин хона аллакай супорида шудааст, яъне шумо ин хонаро харидорӣ мекунеду ба номи шумо якбора техпаспорт карда мешавад. лифтам 100% кор мекунад. марҳамат дӯстони азиз, варианти беҳтарин барои шумо ду хонагаи фурушӣ бо таъмири нав. навормона ҳатман то охира тамошо кунед, ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. хона дар Ленингради ноҳияи Рудаки ҷойгир мебошад. аз ин тараф Гардиши фабрика роҳ ба сӯи моси 46 микрорайон, инҷо худи Гардиши Ленинград ва аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рудаки. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри баъд гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз. даромадгоҳи хона дар инҷо ду дари ҳуҷраи истиқоматӣ ва ду дари дигар ҳамому ҳоҷатхона. ду хонага мебошад бо масоҳати умумии 61 метри квадратӣ дар нуҳум ошёнаи бинои Новостройка. худи бино аз 11 ошёна иборат мебошад. дӯстони азиз, бино дар назди роҳи калон ҷойгир аст. трезоҳои хонаам тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. минтақаи хуб аст, чунки дар назди бино ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактаб, масҷид, садик, бозорча ва ғайра. бо транспортам умуман мушкилӣ нест. нархи хона 559 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. дӯстони азиз, лайкро фаромӯш накунед ва дар комментария фикри худатонро оиди ин хона ҳатман нависед. меарзад ё не? ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. Дом Тиҷей, рекламаи бо сифат бо нархҳои дастрас. то боздид. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.